ассалому алайкум дӯстони азиз, занон ва духтарони хоначин, ҳар яки шуморо ба ширкати Atomy ба кор даъват мекунем. Дӯстони азиз, дар инҷа кор хеле осон аст, расходи зиёд надора, ҳар моҳ хариди маҷбурӣ нест, лични балотон намесӯза, тез ваняда меброем. Дар 6 моҳ як бор харид кардан дар кор ба рубли русӣ 10800 рубле ва ба сумми тоҷикӣ 220 сомонӣ. Духтарако, кор беҳад осон аст. омӯзиш ҳама регистратсияш ройгона, ширкати Корея, молҳои босифат, крем, паста, биёда бафкиҳои аълосифат дорад, ки ним моҳ истифода мебаре, таъсираш аллакай мефаҳме. Ҳаматонро ба кор даъват мекунам, ба рақамҳои рӯи экран бинависе, ҳаматонро ҷавоб медиҳем. Салому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯза наворида ман мехоҳам шумода штапел нишон диҳам, дубайский тоза. Ин рангаш ҳичи намешидай, хушрӯ, бори Дубай, без ҳангошай. Ман инҷа дар интихоб ба сай ҳози якта ба якта ҳама гулоша нишон метумтона. Дилибосӣ мефурӯшем. Дилибосиш 150 сомонай. Марҳамат бинед чихе хушрӯакай, евростил. Инҷа дар интихоб бисёрай ҳози якта ба якта ҳама шумода нишон метиҳам. Ина нигоҳ кунед. Ана ин рангш ҳастай Шанел, мана ин ҳастай Шанел сирх. Имконияти ҳар якташа кушодан нестай, духтаракои азиз. Инҷа бор бисёрай. ҳозир ман ҳамин якчанда хушрӯша нишон метумтона. Шумо метавонед интихоб кунед. Ина марҳамат. Иглша бинед, чихе хушрӯай. Гучира бинед. Ино ранг панг ҳичиш намерава. Паплини хушрӯ тоза Дубайай. Мана штапел, паплин не штапел мегуфтян ира. Хулас нигоҳ кунед, чихе гилакҳои хушрӯ. Ина зард Шанел дора, мана сирх дора, анаи оранҷеви дора. Инаи буглаш дига хеле тараи Шанела. Мана аз анаи фасони Гуччи, мана ранги сирх дора, сафед бо зардаш ҳастай. Ҳамаш хулас ки ҳар хелаян. Ина нигоҳ кунед. Бирӯзовӣ, сирх, зард, хулас ҳамин кадомиша мегирен, ҳамин нархи дилибосиш 150 сомон мешава. 3 метриян. Ина иша бинед, бо чихе хушрӯай. Ҳамаи ҳамино якм сорт Дубаян. инҷа ҳама либосҳои дубайски мефурӯшанд. аз инҷа ман навор бисёр мекунам. барои ҳавай илтимос фақат интернет кати мо кор мекунем, фақат заказ кунед. аз ин ана ин ранг ҳаст ширчоӣ, баъд ана ин сафед ду ранг аст. инчунин ҳаст аз ана ин ранг. ҳозирам нишон тим аз иам дута ранг дора. мана бирсачи ду ранг дора аз игл. ана ин сиёҳ асту ба сафедаш. баъд инчунин гулчаҳо ҳаст. мана тоза штапел. ана ин ҳастай. мана ин ҳастай. ҳамино ҳамаш бори тоза дубайски, штапели дубайски будай. Новинка. Иша бинен. Иш лавдоманияй. Мана духтарако. Ино рангакошон намерава. Хчон намхелиян нигоҳ кунед. ғавсакан. хулас имрӯза навори мо ҷанбаст мешавад. Хайр. Саломат бошед.